Пам-пам. Салом дӯстони азиз. Мо имрӯз дар бораи ҳолати Тоҷикистон баъди пайдо шудани COVID-19 суҳбат мекунем. Тоҷикистон яке аз давлатҳое буд, ки то ҳол бемории коронавирус қайд нашуда буд. Аммо будани ин беморӣ аллакай барои ҳеҷ кас махфӣ нест. Пам-пам. ҳукумати Тоҷикистон аз оғози ба амал омадани вазъи зикршуда тамоми тадбирҳои заруриро барои пешгирӣ кардани пайдоиши ин беморӣ амалӣ намуд. дар натиҷа мо 4 моҳро дар шароити оромӣ пасисар кардем. вале мутаассифона охирҳои моҳи апрел вирус дар кишвари мо низ пайдо гардид ва то имрӯз садҳо нафар сокинони мамлакат ба он гирифтор шуданд. Пам-пам. МВФ, Бонки ҷаҳонӣ, Союзи Аврупо ва дигарон $175 миллион барои мубориза бар зидди коронавирус доданд. ЮНИСЕФ $70 миллион барои кӯдакон дод. Узбекистон, Хитой ва дигар давлатҳои ҳамсоя бо техника ва маскаву маҳсулотҳои гигиена таъмин карданд. Аммо рӯз то рӯз беморон зиёд шуда истодаанд. Дар беморхонаҳо бошад ҷой нест. Одамон зуд ба ҳалокат расида истодаанд. Бонки ҷаҳонӣ шумораи имконпазири беморонро дар Тоҷикистон аз 72,000 то 230,000 ҳисоб кард. Яъне аз 72,000 то 230,000 одам гирифтори ин беморӣ мешаванд. Пам-пам. баъди тасдиқи коронавирус кӯчаҳои шаҳр холӣ монданд. мардум аз ҳаяҷон намедонанд чӣ кор кунанд ва фурӯшандаҳо бошанд аз ин истифода бурда истодаанд. нархҳоро ба 3-4 баробар қимат карданд. дороҳоро бошад бо фиреб фурӯхта истодаанд. наход ки дорӯи 80 сомонаро 600 сомонӣ фурӯшед. беинсофҳо. фурӯшандаҳое ки нархро бесабаб қимат карданд ҷазо дода мешаванд. илтимос инсоф кунед, наход ки дар ҳамин вақти қинӣ азоб диҳед мардумро. Пам-пам. раиси бозори Саховат картошкаро аз пули худаш ба 2 баробар арзон кард. сарвари вилояти Суғд 3 миллион сомонӣ ҷаноби олӣ маошашонро бо 12 миллион сомонӣ барои мубориза бо коронавирус ва маоши духтурон доданд. пас аз ҷаноби олӣ ин челленҷро ҳама давом дода маошашонро хайр карда истодаанд. Пам-пам. донишҷӯёнро аз супоридани пули донишгоҳҳо озод карданд. мактабҳоро маҳкам карданд ва ба наздикӣ бояд карантин эълон кунанд. Пам-пам. танҳо дар шаҳри Душанбе ҷой барои 3000 нафари бемор тайёр карданд ва ба наздикӣ махсус беморхона барои коронавирус месозанд. раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ фармон доданд, ки бисёр ошонаҳои носохтаро барои беморон тайёр кунанд. Пам-пам. мардум мегӯянд, ки беморон он қадар бисёр нестанд. пас чаро дар беморхонаҳо мегӯянд, ки ҷой нест ва беморонро қабул намекунанд? мо чӣ кор кунем? ҳамаш касал дорен, қабул накардастан. Тоҷикистон мембрич касалро дар телевизор ай таърифа мебаранд, ки шароит дорем ина. бисёрии духтурон бошанд тарсида аз кор гурехтанд. дар тамоми беморхонаҳо баъзе нафарҳо тарсида гирехтанд. ин кори табиб нест. халқ ба онҳо муҳтоҷанд. бобонаҳои гирехтанд. имрӯз рӯзи сахтӣ дар ҳамроҳи халқ нестанд, гирехтанд. Пам-пам. дар ин ҳолатҳо роҳ афтода шудан лозим нест. одам бояд дуруст рафтор карда дар хона нишаста ба тозагӣ риоя кунад. беумед нашавем ва худамон наздиконамонро эҳтиёт кунем. агар ягон нороҳатӣ, фишори баланд, сулфа ва дигар мушкилиҳоро ҳис кунед, ба беморхонаҳо занг занед. Пам-пам.